Дуруд, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои навтарини Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи Радиои Озодӣ дар Прага пахш мешавад. Имрӯз 4 феврал аст. Сархати хабарҳо: вабое, ки бархе аз ҷавонони тоҷикро ба сӯи марг мебарад. Мақомот аз афзоиши фурӯши ҳабҳои экстазӣ хабар медиҳанд ва аз ҷумла бо ташвиқи дӯстони ноҷо. Мисол мешавад, ки мегӯяд, ки агар хоҳӣ, ки бо мо шинӣ, ту бояд ё ҳамина низ истеъмол кунӣ. Маҳр ё қалин барои хостгории духтарон дар Тоҷикистон аз 30 то 100 ҳазор сомонӣ боло рафтааст. Агар мада меомад, духтар медоштум ку, ман ҳам як мошин каҳкатӣ медодум ша. Дидбони ҳуқуқи башар ҳукумати Тоҷикистонро барои саркӯби дигарандешон ва нақзи ҳуқуқи инсон танқид кард. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ҳабҳои экстазӣ мисли кристалл ба як хатари ҷиддӣ дар кишвар табдил ёфтааст, ки садҳо ҷавонро вобаста кардааст. Фурӯшу паҳни ин нави маводи мухаддир, ки дар Тоҷикистон бештар бо номи лирика ё кристалл шинохта мешавад, бештар шудааст. Мақомот ҳам аз зуд зуд аз боздошти афроде хабар медиҳанд, ки бо гумони паҳну фурӯши ин нави маводи мухаддир боздошт мешаванд. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ ва Шаҳлои Абдулло ин гузоришро омода кардаанд. Синтетикӣ, наркологӣ ва метамфетамин, ба истилоҳи ҷавонон кристалл, вақтҳои охир дар байни қочоқчиёни воситаҳои нашъадор ва истеъмолкунандагони он маъруфият пайдо намуда, муомилоти ғайриқонунии он бештар гардидааст. Дар ин навори тақрибан 7 дақиқаӣ мақомот аз боздошти ду гурӯҳе хабар медиҳанд, ки дар Кӯлоб ба фурӯши маводи нашъадор, аз ҷумла моддаи сахттаъсири метамфетамин ё кристалл машғуланд. Дар Душанбе ҳам ахиран се нафар бо ҳамин ҷурм боздошт шудаанд. Мақомот бо нигаронӣ аз паҳн шудани ин мавод дар байни ҷавонон хабар медиҳанд. Онҳо мегӯянд, мусодираи метамфетамин дар як соли гузашта ду баробар зиёд шудааст. Аз шумораи умумии маводҳои психотропӣ мусодирашуда 247 килограмм онро метамфетамин ташкил дода, бо роҳи қочоқ аз Афғонистон ба Тоҷикистон ворид гардидааст. Расман шумори гирифторон дар кишвар беш аз 4000 нафар гуфта мешавад ва дар миёни онҳо истифодабарандагони маводи синтетикӣ ва психотропӣ бештар шуда, ҳатто ноболиғони зиёдеро фаро гирифтааст. Пизишкон мегӯянд, зарбаи он ба сиҳатии ҷавонон ниҳоят хатарнок аст. Дар ҳангоми мунтазам истеъмол кардани ҳамин мавод, маводи психотропӣ, дар шахс вобастагӣ пайдо мешавад, ки агар мунтазам пас аз истеъмол, агар истеъмоли онро қатъ кунад, алоими парҳезӣ дар он дида мешавад, яъне ки абстинентный синдром дида мешавад, ки ин ҳолатҳои онҳо инфиродӣ мешаванд, яъне ки индивидуалӣ, аз бетоқатӣ, нооромӣ, бехобӣ, вайрон шудани хоб, кам иштиҳогӣ, ин ки зуд асабонӣ мешаванд, пурғазаб мешаванд, ин ки ҳар ҳангоми дарёфт накардан боз ҳам маҳзин шуданашонам мумкин. Ноогоҳӣ ва ҳаваси лаззати якдафъаина аз сабабҳои асосии вобастагии ҷавонон ба маводҳои психотропӣ ё сахттаъсири нашъадор, аз ҷумла метамфетамин, дониста мешавад. Инчунин ҳаст, ки дар он шароите, гӯем, ки як гурӯҳи ҷавонон мехоҳад, ягон шахс боз ба ин ҷавонон мисол тақлид кунад ё ин ки аз калони ҳамин гурӯҳ, гӯем, мисол мешавад, ки мегӯяд, ки агар хоҳӣ, ки бо мо шинӣ, ту бояд ё ҳамина низ истеъмол кунӣ, мисол даъват мекунад ба истеъмоли дигар. Ва ҳолатҳое ҳастанд, ки аз суханони беморон мо мешунавем, мегӯянд, ки ба мо нафаҳмида будем, худашон доданд, мақсад тақсим карданд барои бо мақсади шояд онҳоро ба ин маводҳо шинондан, оянда аз онҳо ҳамчун як мизоҷ кардан, ки ба онҳо оянда хариду фурӯш кардан ё дигарҳо, дигарҳо. Ин ки дарҳол ин аз суханони худи беморон аст. Асос ин маълумоти кофӣ надоштан дар бораи ин гуна маводҳо. Дуюм, роҳ ба ҷустуҷӯи ҳолатҳои, яъне ки сархушӣ кардан, яъне ки ҳолати кайфӣ кардан. Ба гуфтаи пизишкон, бештари бемороне, ки барои табобат ба маркази наркологӣ муроҷиат мекунанд, ҷавононанд. Мӯътодонро бо роҳи безаҳролудгардонӣ ва тавассути доруҳои оромкунандаи асаб муолиҷа мекардаанд. Марҳилаи дуввуми табобат ин кор бо равоншиносону психотерапевтҳо будааст. Аммо на ҳама имкону иродаи муолиҷа ва раҳо шудан аз ин вобастагиро доранд ва қочоқбарон ба хотири даромади худ одамони нав ва махсусан ноболиғонро гирифтор мекунанд. Созмони Human Rights Watch дар гузориши солонаи худ дар бораи ҳуқуқи инсон ҳукумати Тоҷикистонро барои саркӯби дигарандешон ва зери по кардани ҳуқуқи мардум сахт танқид кардааст. Дар гузориши солонаи ин созмон, ки имрӯз 4 феврал нашр шуд, Тоҷикистон барои баргузории интихоботи бидуни нозирон, ҳабси чеҳраҳои маъруф, марги пайҳами фаъолони помирӣ дар зиндон ва истирдоду ҳабси мунтақидони ҳукумат танқид кардааст. Пеш аз барнома аз ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа пурсидам, ки Human Rights Watch ба чӣ нуқтаҳое таваҷҷӯҳ кардааст. Гузориши Дидбони ҳуқуқи башар ба ҳабси чеҳраҳои маъруф дар Тоҷикистон, аз ҷумла 18 сол зиндонӣ шудани Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқдон ва муовини раиси ҳизби Социал-Демократ, ҳамчун намунаи ин саркӯбҳо таваҷҷӯҳ кардааст. Ҳакимов ва собиқ вазири корҳои хориҷӣ Амрохон Зарифӣ, раиси пешини ҳизби Демократ Саидҷафар Усмонзода, муовини раиси ҳизби Демократ Аҳмадшоҳ Комилзода, раиси собиқи Шӯрои Олии Тоҷикистон Акбаршоҳ Искандаров аз 18 то 27 соли зиндон маҳкум гардиданд. Ин созмон гуфтааст, ки соли гузашта Эмомалӣ Раҳмон 897 маҳбус ва боздоштшударо афв кард, ки дар миёнашон ҳеҷ рӯзноманигор, фаъоли маданӣ ва ё сиёсатмадори оппозитсионӣ набуд. Соли 2025 ду рӯзноманигори дигар ба шумори зиндониҳои сиёсӣ афзуданд. Рухшона Ҳакимова, рӯзноманигор, бо иттиҳоми хиёнат ба ватан ба 8 соли ҳабс маҳкум шуд. Аҳмади Иброҳим, сардабири нашрияи Пайк дар Кӯлоб, бо иттиҳоми пешниҳоди ришва ба 10 сол ҳабс маҳкум гардид. Human Rights Watch мегӯяд, ин ҳукм ҳам дорои ангезаҳои сиёсӣ мебошад. Аз ҳамкорам Шаҳло пурсидам, ки дар бораи фаъолони зиндонии помирӣ ва боздошту истирдоди мухолифон аз хориҷи кишвар чӣ ишорае дар ин гузориш шудааст. Бале, Мумин, муҳаққиқони Дидбони ҳуқуқи башар аз марги панҷ зиндонӣ аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳам ёдовар шуданд. Ҳамаи онҳо дар пайи саркӯби эътирозҳои соли 2022 дастгиру зиндонӣ гардида буданд. Гузориш мегӯяд, ба баъзе аз онҳо ёрии фаврии пизишкӣ расонида нашуд. Бо таваҷҷӯҳ ба боздошту зиндонӣ гардидани фаъолони помирӣ, ин созмон гуфтааст, ки ба пайравони маҳзаби Исмоилия дар Хоруғу Душанбе иҷоза надоданд, ки дар суги Шоҳкарим Оғохони чорум маросим барпо кунанд. Аз Убайдуллои Розиқ, узви 83-солаи ҳизбӣ, ҳоло дар Тоҷикистон мамнӯи назар нест, ки дар зиндон фавтид ёд шудааст. Дар ин гузориш истирдод ва зиндонӣ гардидани Дилмурод Эргашев, паноҳҷӯ ва фаъоли мухолифон, мисол оварда шудааст, ки баъд аз хориҷ шуданаш аз Олмон дар Тоҷикистон бо иттиҳоми даъвати оммавӣ ба фаъолияти экстремистӣ 8 сол зиндонӣ шудааст. Гузориш ба сарнавишти паноҳҷӯёни афғонистонӣ дар Тоҷикистон ҳам таваҷҷӯҳ карда мегӯяд, даҳҳо марду зану кӯдаконро бо зӯр аз кишвар ронданд ва ҳеҷ маълум нест, ки далели мақомот барои ихроҷи онҳо чӣ будааст. Аз Русия низ танқид шудааст, ки баъд аз ҳодисаи Крокус фишору ихроҷи муҳоҷирони тоҷикро афзоиш додааст. Сипос аз Шаҳлои Гулхоҷа, ки гузориши созмони Дидбони ҳуқуқи башар дар бораи нақзи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар соли 2025-ро хулоса кард. Ва ҳамин лаҳза паёми видеоии намояндаи ин созмон Синат Султоналиев ба дасти мо расид ва нукоти муҳими дигари гузоришро аз ӯ мешунавем. В 2025 году власти Таджикистана продолжили преследовать инакомыслящих, приговаривая общественных деятелей и журналистов. Соли 2025 мақомоти Тоҷикистон ҳамчунон ба таъқиби дигарандешон идома доданд ва фаъолони маданиву хабарнигоронро барои солҳои тӯлонии зиндон паси панҷара фиристоданд. Дар соли 2025 ҳукумати Тоҷикистон бо кӯмаки интихоботи парлумонӣ, ки бе ҳузури нозирони байналмилалӣ сурат гирифт, қудрати худро тақвият дод ва ин кор суолҳоеро дар бораи қонунмандии интихобот бармеангезад. Моҳи октябр Тоҷикистон Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русияро мизбонӣ кард, ки Додгоҳи байналмилалии ҷурму ҷиноят амри боздошти ӯро додааст. Ӯ дар як нишасте дар Душанбе дар бораи ҳамкориҳои минтақавӣ ва амният ширкат дошт. Бо ин кораш Тоҷикистон амри боздошти Владимир Путинро иҷро накард. Додгоҳи байналмилалии ҷурму ҷиноят расмиёт дар бораи ҳамкорӣ накардани Тоҷикистон бо ин додгоҳро оғоз намуд. Дидбони ҳуқуқи башар ҳамчунин соли 2025 шоҳиди он буд, ки ҳуқуқи мазҳабии мардум сахт дар кишвар назорат шуд ва барои хушунати хонаводагӣ ҷазои алоҳида таъин накарданд. Вероисповедание все так же жестко контролировалось властями, а домашнее насилие так и не было криминализировано. Нархи маҳр ё қалин барои издивоҷ аз мавзӯъҳои аслии падару модаронест, ки дар Тоҷикистон барои писаронашон ҳамсари оянда ҷустуҷӯ мекунанд. Шикояти хостгорон ин аст, ки духтардорон маҳр ё қалини аз ҳадди тавони онҳо бештар аз 30 то 100 ҳазор сомонӣ талаб мекунанд. Ин мавзӯъ дар нишасти Кумитаи дини Тоҷикистон низ садо дод ва ҳамкорам Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ бо сокинон дар ин масъала суҳбат карданд. Аз 30 то 100 ҳазор сомонӣ — ин арзиши қалин, маҳр ё хароҷоти тӯйи ҷониби арӯс дар Тоҷикистон аст, ки домод бояд пардозад. Ин таҷриба дар чанд соли ахир расм шудааст. Пештар ин хароҷот дар шакли моддӣ аз чорво то орду равғану молу матоъ ё ҷевону рахти хобро дар бар мегирифт, ки бо қабули қонуни маъруф ба танзим ҳадди ниҳоии он муайян шуда буд. Ҳоло барои тӯйдорон марзи хароҷот рӯшан нест. Ҳар як ҷузъиёт дар қонун дарҷ шудагӣ нест, балки салоҳиятро ба комиссияи доимӣ додагӣ аст. Агар комиссияи доимӣ зарур шуморад, ки масалан миқдори ҳамин чиро мо бояд муайян намоем ё муайян намоем, ин дар салоҳияти худи комиссияи доимӣ аст. Баъзе коршиносон меоянд, мегӯянд: бибинед, яке аз сабабҳои зуд аз ҳам пошхӯрии чи оилаҳо ҳамин кам будани ҳамин чи аст, яъне духтарҳо гӯё беқадр шудагӣ бошанд. Ба қавли Давлатзода, ки аз номи коршиносон суҳбат мекард, замони шӯравӣ хароҷоти тӯй ба маротиб болотар будааст. Ин харҷ аз тарафи падару модарон як кафолати бақои оила ба шумор меравад. Фаридун Ҳодизода, коршинос дар умури дин, бар ин аст, ки барои таҳкими оилаҳои ҷавон ва коҳиш додани хатари фурӯпошии онҳо ин хароҷот бояд ба гунаи дигар танзим шавад. Он чизе ки мо қалин дорем, ман ин қадар розӣ не. Ҳамин маҳр ҳамчун социальная защита, бо ҳамин ман розӣ. Агар қалин диҳанд, падару модари келин ба мерос ино мехӯранд. Вақте ки вай духтарашон ҷудо мешавад, вай пул тамоман як тинам наметиҳанд духтарашон ба. Аз сӯи дигар, шаҳрвандон ба пардохти маблағ нигоҳи манфӣ доранд. Ҷон, духтар мардум худаш бебаҳоя кард. Ака ҳисоби нарх монад, ин камтар нодуруста. Мо ҳашта бача будем. Агар мегуфт, ки агар мада меомад, духтар медоштум ку, ман ҳам як мошин каҳкатӣ медодум ша. Бигзор ҳамин як ду тарафа ба як маслиҳату насиҳате биёянд, ки ҳамин харҷу мароҷоти зиёдатӣ кам бошад. Умуман дар кор нестамон. Хароҷоти тӯй дар Тоҷикистон аз гузашта то кунун дар ҷомеа мавзӯи пурбаҳсест. Яке аз ҳадафҳои қабули қонуни маъруф ба танзим кам кардани хароҷот дар ҷашну маросим, аз ҷумла тӯйҳо, гуфта мешуд. Аммо таҷрибаи то ба 100 ҳазор сомонӣ расидани қалин нигарониҳоро ба бор овардааст, ки шояд ин ҳадди охирин набошад ва қонун онро бояд танзим кунад. Мақомоти Тоҷикистон талош мекунанд, ки муқаррароти ин қонуни пурбаҳс риоят шавад, вале дар соли гузашта ҳудуди 1300 парвандаи маъмурӣ боз шуда ва аз ин ҳисоб наздик ба 11 миллион сомонӣ ҷаримабандӣ шудааст. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ки барои бештар кардани роҳҳои муҳоҷират бо 15 кишвар тақрибан 40 ҳуҷҷат имзо карданд. Аз ҷумла бо Белгия, Чин ва Туркияву Ҷопон санади ҳамкорӣ оид ба муҳоҷират имзо шудааст. Мақомоти Вазорати меҳнат рӯзи 3 феврал аз имзои ёддошти тафоҳум бо Вазорати корҳои дохилӣ ва Идораи муҳоҷирати Белгия хабар доданд. Санади мазкур ба Тоҷикистон имкон медиҳад, ки ба кишварҳои Бенилюкс, Белгия, Нидерландия ва Люксембург муҳоҷири корӣ фиристад. Бар асоси ин санад муҳоҷирони тоҷик метавонанд дар соҳаҳои кишоварзӣ, сохтмон, парасторӣ ва тиб машғул шаванд. Ба гуфтаи мақомот, ҳамчунин 500 шаҳрванди Тоҷикистон дар Қатар бо кор таъмин шуданд ва Ҷумҳурии Корея соли 2025 барои 800 муҳоҷири корӣ квота ё роҳхат пешниҳод кардааст. Вазъи бади муҳоҷирон дар Русия дар солҳои ахир мақомот ва сокинонро дар фикри ҷустуҷӯ ва ёфтани макони нави кору зиндагӣ андохтааст. Нерӯи корӣ як манбаи муҳими даромад дар Тоҷикистон аст ва бо вуҷуди сиёсати сахтгиронаи муҳоҷирати Русия ва ронда шудани ҳазорон муҳоҷир, дар ҳоли ҳозир ин кишвар ҳамчунон як макони асосӣ барои кору зиндагии тоҷикон боқӣ мондааст. Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Худо нигаҳдори шумо бод.